мақомот мегӯянд забҳи чорво дар ғайри ҷойҳои махсус қатъиян манъ аст ва барои ин амал то 200 сомонӣ ҷарима таъин шудааст. дар чунин ҷойҳои махсус ки дар тоҷикистон ангушуморанд, чорво бояд дар ҳузури байтор забҳ шавад. дар асоси кодекси ҳукмронкунии маъмурӣ таҳти рақами 278 аст, кодекси ҳукмронкунии маъмурӣ, шахсоне ки дар ҷойҳои ном муқаррар нашуда ба забҳи чорво машғул мешаванд, албатта чораҷӯии маъмурӣ нисбатшон дида мешавад. мумкин нест, қатъиян манъ аст. фарқ надорад, дар хонаи ҳавлӣ ҳам бе иштироки мутахассиси соҳа забҳи чорво қатъиян манъ аст. дар тамоми ҷумҳурӣ баъд аз забҳи чорво гӯшти он дар сардхона нигаҳдорӣ шуда, қабл аз забҳ байтор бемор будани гов ё гӯсфандро дақиқ мекунад. ҳар як забҳхона байтор дорад ки гӯшти ҳайвонӣ забҳ шударо месанҷад. дар тоҷикистон ҳамагӣ 25 нуқтаи расмии забҳи чорво вуҷуд дорад. дар шаҳри Душанбе ки аҳолияш ба марзи 1 миллион нафар мерасад, ҳамагӣ 3 нуқтаи доимии забҳи чорво фаъолият мекунад. мақомот ҳам эътироф мекунанд ки бо сабаби набуди ҷойҳои кофии забҳ наметавонанд фаъолияти қассобҳоро назорат кунанд. дар як шабонарӯз мумкин дар шаҳри Душанбе зиёда 100 гов, зиёда 400-500 моли майда кушта шавад. ҳар яки ира назорат карда намешавад. забхонаҳоро назорат мекунанд. нигаронии мақомот аз кам будани ҷойҳои махсуси забҳи чорво дар ҳолест ки баъд аз як моҳи дигар иди қурбон фаро мерасад. яке аз суннатҳои ин ид забҳи чорво аст ки ҳазорон нафар дар тоҷикистон ин расмро риоя мекунанд. дар сурати набуди чунин ҷойҳо сокинон маҷбуранд дар манзили худ забҳ кунанд, коре ки мақомот онро хилофи қонун медонад. шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодии Душанбе.